ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстони азиз, имрӯз 29 июли соли 2025 бовар кунед навор кардам баҳри шумо. беҳтарин навор дар канали Авто ТВ. автомобилҳо баҳри шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, тамошо кунед. агар ягонта ба таби дилтон ёфтен, дар рақамҳои соҳибаш метавонед ки шумо занг бизанед. бардорҷонам, аз шумо эҳтиромона хоҳиш, касоне ки дар канали мо нав омадагӣ ҳастанд, меҳмон бошен, агар хоҳишмандам якта лайка бизанена, дар канали Авто ТВ подписатсия кунед. бардорам, агар бошад чунин автомобилҳо ё ин ки хонаҳо, замин, молу маҳсулоту техникаҳо, дӯстон метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда, ҳамин рақамҳои ма ҳаст, бародарҷоно, занг бизанем барои реклама кардан. дар канали Авто ТВ фақат савдо ҳаст, бардоро, яъне ки бозор. гапа дароз намекунем, вақти зиёди шуморо ҳам намегирем. шербачаҳо, мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чиай? Ки акамон ба мо равон кардан, ман баҳри ҳамин подписчикои худам, баҳри ҳамин шербачаҳо пешкаш мекунам, агар маъқултон шава, хоҳишмандам занг бизанед. агар маъқултон нашава, беҳуда баҳуда занг назанед. BMW 3 Series ки айни ҳол дар шаҳри Тус қарор дорад, дар Чашмаҷонда мега, бардоро, Чашмаҷонда, солиш 2000, моториш 1.8, бензин плюс газ, коробкаш бошад механика. дӯстон 35500 сомонӣ, боз ҳатман муомила дорад аз номи канали Авто ТВ. бардоро, шумо занг бизанед, боз арзон мекунам, мета фақат харидорои ҳаққида. ҳамин нархе ки мондагӣ, боз муомила то сентябра ҳуҷҷат дорад. инака як моҳи рона дигар, бародаро, ҳуҷҷат доштааст, утилизатсия ҳаст, техосмотр дорад. маълумоти бештар метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда занг бизанед. +7 91 охираш 6946. ба эълони дуюм мегзарем, дӯстон. эълони дуюмон чи ай? Toyota Fielder ки солиш 2007, бардорои азиз, 2007 дар ноҳияи ҳамадонӣ айни ҳол автомобил қарор дорад. бинем, бардор, дарунша, салонша, тозагии мошина бовар кунед, агар бинемад автомобили хуб. коробка автомат дар ноҳияи ҳамадонӣ аст. мотор 1.8 дуэл, бензини холи ай. коробка бошад автоматика. нархи автомобил 80000 сомонӣ. анами рақамҳои 944 1608 занг бизанед, бигӯед ака, мо ҳамин мошинта дар канали Авто ТВ дидем, ҷои шидиш чанд қай? акамон худаш мега баллонҳои нави замиксона дорад, кондитсионер кор мекунад, бардору, утилизатсия ҳуҷҷатҳо то моҳи декабр ҳаст, 50% танировка. мошина баъди савдо, яъне ки фақат мешиниву ҳай мекунӣ, ягон грамм расходи зиёдатӣ аз худаш надорад, бардору. ина марҳамат, агар дар кортон шава, боз душанбе ҳам мебарем, мега акамон. ҳамин рақамҳои 944 1608 занг бизанед. суратҳош ҳам ҳастаи шербачаҳо. баллонҳои нави замистона мондагӣ, яъне ки зимнӣ. автомобил ягон ҷош хирошидагӣ нест. 80000 ронара мети, бардоро, 2007 сол Toyota Fielder мегирен, хонатон мебарен. айни ҳол дар московскай, яъне ки дар ноҳияи ҳамадонӣ, конкретни харидор агар дар душанбе бошад, мега ҳатто ки метавонед ки мошина ба душанбе барем. и хеле састаини ҳолат намеояд, бардоро. эълони сеюмон Opel Astra F солиш 1996, бовар кен танаш намехелӣ паша, рости гап мелаш пада, ягон грамм чи надора, хирошидагӣ надора автомобил. солиш 96 дар шаҳри Ваҳдат аст. мотори 1.6, бензини газ, коробка механика, 37000 сомонӣ нархи автомобил. боз ҳатман муомилаш аз номи канали Авто ТВ ҳастай, бардоро. марҳамат, ҳамин рақамҳода занг бизанед, тамос гиред тариқи WhatsApp. рақамҳои 901 91 71 01 охираш ҳамаш 11, бардоро. рафта аз наздик бибинед, ҳуҷҷат дора. вазъияти алишавира ҳам мебинем, мега акамон. агар ягон автомобил дошта бошен, я пешкаш кунен, шояд ки боз алиш кунад. ака мебинем, мега вазъиятора, бардоро. каравана 96 сол 37000 сомонӣ футесай, ҳолати хуб, хадоиш нағз, краскаш нав, баллонҳо бениҳоят хуб ҳастанд. ҳуҷҷат дорад.
با ایلونی چهارم میگذاریم دوستان عزیز. یک تایگر اوپل استراجی، خریدارای استراجی هم به نهایت زیاد هستند. 2000 سالش این حال در خوجند قرار دارد، در شهر خوجند автомобиль. мотор 1.6 бензин плюс газ هست دوستان. گاز بنزین قطعی خشراک میره. باور کنه استراجیو به نهایت автомобили با قوت هستند. سر پای بردارو برای همین любителои استراجی بسیار در خوجند است. 1.6 мотор бензин газ коробка механика 500 сомонӣ кам 40000 сомонӣ мега. 40000 сомонӣ. савдо дар назди мошин. тамос гиред рақамҳои 928 70 97 97. тамос тариқи WhatsApp. техосмотр ва утилизатсия дорад. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон азиз. дӯстдорони Nexia به نهایت زیاد هستن. اگه بردارو ما هزی گپ میزنم شما گوش کنین حالت سستانی автомобиля بفهمید چه بچو. دایو نکسی سالش 1994 در ناحیه بختر قرار دارد. мотор 1.6 بنزین گاز коробка механика 17000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 885 55 35 95 марҳамат занг бизанед. утилизатсия дорад. аки бинин ҳуҷҷат то 0804-2026 ҳастай. бачо шутка нестай. 0804-2026 ҳуҷҷато ҳаст. техосмотр дорад. мошин дар бозори ҳоҷи шариф аст. айни ҳол алиш намеша. бисёри баъдам арзон намеша. фақат савдо дар назди мошин. ба эълони шашум мегзарем дӯстон азиз. боз як тайга дайво леганзе. бовар кунед мошинчаро бинед. сипсияй краскаш напанав 100% салон тоза ҳолати хуб. ҳамин қаббадӣ дорад ки ҳуҷҷат надорад. нарх навош не ки арзон дар бохтар аст. мотор 1.8 бензин газ механика 12500 сомонӣ. ира бардорон мегирена як тайгар ҳуҷҷат мекунед тамом. сираз аз занг бизанед касоне ки харидор бошад. агар ҳамин рақамҳои 909 39 39 26 тамос тариқи WhatsApp. ака кузовша бигирам бардоро универсал. мотори нав аз нол кардагия моторш. бовар ки мошин нақ намега. марамад шербачо анам хел автомобилҳо бошад ё ки хонаҳо заминҳо. канали автотв ҳар рӯзаш бозоре бардоро. шумо мақсад ҷама бозор, мошин бозор ё ки шанбе бозораш дад намекунед. дар канали ма фақат хариду фурӯш мегзара. эълон чандам буд фуромӯш кам. дайво некси солиш 1996 дар ноҳияи Данғара айни ҳол қарор дорад. мотор 1.6 бензини газ аст. коробка ин бошад бардоро механика. нархи автомобил 13000 сомонӣ плюс ибо ҳуҷҷат дора бача. некси 96 сол ҳуҷҷат қатъӣ утилизатсия дорад. ҳолаташ 100% мега. нишасти ҳами автомобила фақат ки ҳай мекунӣ тамом. дигар ягон хел аз худ не. 13000 сомонӣ. касоне ки харидор ҳастанд рақамҳои мегафон ҳам WhatsApp ва ҳам дастия карда марамат занг бизанед. 970 46 30 00. марамат барен як аз наздик бибинен я исӯсу важден дигинен маъқул доша хай бардора боши ча арзонтар. ба эълони ҳаштум мегзарем. дайво некси холи газ не ки бардоро бензин нестай. холи газ бениҳоят камрасход газ ҳози арзон шудасай. рӯз то рӯз ҳама электромобилҳо бардоро омадан мегирад ку. ин мошино бовар ки нарх навош аз як ҷиҳат поён механба ҳам боз бензини газ нархи навош мефурояд. дар шаҳр душанбе аст. солиш 1996 мотори 1.6 гази холӣ коробка механика 13000 сомонӣ нархи автомобил бардоро. хадавоиш 90%. мотор коробка 100%. балони 70% дора бардоро. утилизатсия дора. мошин транзитай тайёрай муомила дора. боз барзамеки 13000 кардагӣ бардоро. краскаш навай. ҳолати мошина састанаша хитом бабинен. хоҳишмандам фикри ақидатонам дар комментария бинависед. ҳамин эълони ҳаштума агар арзанда бошад дар нархи худаш. ба эълони наҳум мегзарем дӯстон азиз. дӯстдорони дайво Nexia бениҳоят зиёд ҳастанд.
автомобил арзон, бениҳоят камрасход. бовар кунед агар ҳам хел бачаи хубе ҳастӣ, ҳам Daewoo Matiz соли 1998 дар шаҳри Хуҷанд, мотор 1.1 вообще бад бардуро камрасход аст. Бензин газ аст, коробка механика. 15000 сомонӣ нархи автомобил. ҳуҷҷатҳо ҳастанд. хадаҳоиш чотка тоза кардагӣ, салоншам тоза бардуро, тоза. фақат харидор бошад. агар харидорро пайдо шаванд, биё мега аз наздик бибинем. дар шаҳри Хуҷанд аст. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 987 57 0064. хоҳишмандам, фақат харидорро, коробка бошад, механика. ба даҳам эълон мезанем дӯстони азиз. боз як тегар Daewoo Matiz. ирам солиш 2006 аст. ана инаш боша бардуро дар шаҳри Ҳисор қарор дора. айни ҳол мотор бардуро 1 ҳам не, 0 ҳам не, 0.8 моторш бардуро, бениҳоят камрасход, бензини газ аст. коробка бошад, механика. тамос тариқи WhatsApp 18000 сомон нархи автомобил, рақамҳои 904 29 0991. ҳатман бардуро занг бизанед. ҳолати хуб, муомила дора. боз барзами ин ҳамин хае ки акамон 18000 мондагӣ 2006 дар шаҳри Ҳисор айни ҳол қарор дорад. моторш 0.8 аст, бениҳоят камрасходи оврасход аст. боз барзами ҳамин бардорҷоно муомила карда меша мега. дӯстон, хоҳишмандам, ба охир навор ҳастем. як донаи лайкчи хата дариқ надорем. дар канал ҳатман подписатсия кунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ана хеле мошинҳо ва хонаҳо, молу маҳсулоту техникаҳо бошад, метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. канали мо канали бозорӣ аст. яъне ки фақат хариду фурӯш дар канали мо вомехӯрад. агар бозори мошин рафтанӣ бошӣ, бардор маблағ расход карда, роҳгиро кардан шарт нестай. бодроен канали мада бардоро наворҳоро тамошо кунед. хонаҳо, мошинҳои хуб зиёд ҳастанд. барои реклама кардани чунин мошини хона ва заминҳо метавонед ки дар рақамҳои муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо мо будед. яъне навори маро тамошо кардед. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда, худованд яру мададгор томошад. паноҳтон ба худо дӯстон.